дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар соли ҷорӣ дар баробари ба даст овардани медалҳои тилло дар Лигаи Якум ҳамзамон ба Лигаи Олиро хат пайдо карда, мақсади дар пеши худ гузоштаро бо сарбаландона иҷро намуд. Ҳамчунин ин даста бори дуюм дар таърихи фаъолияти худ ҷоми Тоҷикистонро низ ба даст оварда ба марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи Осиё роҳ ёфт. Дар заминаи ба даст овардани чунин муваффақиятҳо зимни як ҳамоиш дар қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии вилояти Хатлон ба ҳайати даста як миқдор маблағи пулӣ баҳри қадршиносӣ ва омодагии даста ба мавсими оянда супорида шуд, ки иқдоми мазкурро кулли иштирокчиён бо хушнудӣ пазируфтанд. Раиси шаҳри Кӯлоб низ барои ноил шудан ба чунин муваффақиятҳо аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ ба суратҳисоби даста 30 000 сомонӣ мукофотпулӣ ҳадя намуд. Хушбахтона имрӯз бо дастгирии раиси вилояти Хатлон ва раиси шаҳри Кӯлоб дар қасри фарҳангии шаҳри Кӯлоб як маросими ҷоизасупории футболбозон, қадршиносӣ кардани футболбозони дастаи равшан, ки дар чемпионати имсолаи Лига Якум ҷои аввалро гирифтанд ва сазовори ҷоми ҷумҳурии Тоҷикистон гаштанд. Ва инро қайд кардан дар кор аст, ки аз тарафи ҳам ҳокимияти давлати шаҳри Кӯлоб ва ҳам раиси вилояти Хатлон футболбозони дастаи равшан бо мукофот пулиҳо ва ифтихорномаҳо қадршиносӣ карда шуданд. зимнан дар ин ҳамоиш футболбозон ва роҳбарияти дастаи равшани Кӯлоб низ барои иқдоми мазкур ҷиҳати дастгирии дастаи равшан миннатдорӣ баён карда, таъкид намуданд, ки дар оянда низ баҳри рушду нумӯи футбол дар ҷумҳурӣ ва берун аз он дастпарварони футболи шаҳри Кӯлоб талош хоҳанд варзид. Аз ҷониби муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ низ ишора шуд, ки вобаста ба имкониятҳо дар оянда низ чунин дастгириҳо на танҳо барои ҳайати асосии дастаи равшан, балки барои дастаҳои наврасону ҷавонон низ идома хоҳанд ёфт. امروز در شهر کلوب چرابینی قدرشناسی فوتبالیستان روشن کلوب بود چخیلی که خطون دیدین مینداری خود را با رئیس ولایت و رئیس فدراسیون ولایت خطلان میرسونیم که از طرف آنها با ما کمک پولی توفیق شد و از نام خود و از نام کلی دسته روشن سپاسگزاریم. در آینده نقشه است در لیگ اولی ما باید یک برآمدی خوب کنیم، چون که از پیش ما بازی کنفدراسیون داریم آسیا و یک نقشه خوب تشکیل دیم و یک کاری کنیم که یک بازی خوبیشون دیم. ёдовар мешавем, ки дастаи равшан дар соли ҷорӣ пеш аз даври охирин унвони қаҳрамониро дар Лигаи аввал ба даст оварда, баъди як давраи таътил онҳо дубора ба машқу тамрин баромада, дар баробари ташкили машқҳои дастаҷамъӣ ҳайати дастаро аз ҳисоби футболбозони боз ҳам ҷавону ботаҷриба мукаммал хоҳанд кард.